таъмини зиндагии шоисаи мардум ҳадафи асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта, баҳри амалисозии он мунтазам нақшаву барномаҳои ҳадафмандона амалӣ карда мешаванд. солҳои 2022-2026 эълон гардидани солҳои рушди саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегии миллӣ аз ҷумла раванди саноатикунонии босуръати кишвар аҳамияти бузург дорад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон соҳаи саноат ба тадриҷ рушд ёфта, барои сокинон ҷойҳои нави корӣ фароҳам гардида истодааст ки ин раванд дастоварди беназир дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат арзёбӣ карда мешавад. ҳоло ҳамкорамон Худойдоди Раҷаб бо мо дар хати тамос ҳастанд ва имкон дорем мусоҳибаи ӯро бо мудири шуъбаи энергетика ва саноати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон Ҷамшед Маҳмуродзода оид ба рушди соҳаи саноат дар вилоят манзури шумо намоем. Марҳамат Худойдод. ташаккури зиёд ҳамкори гиромӣ. саноатикунонии босуръати кишвар ҳадафи чорум миллӣ буда, таъмини он омили асосии рушди иқтисодиёт, афзун гардидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ маҳсуб мегардад. дар ин замина дар вилояти Хатлон баҳри амалӣ намудани дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки бевосита ба рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидат менамояд, аз ҷониби масъулини вилояти Хатлон тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда мешавад. бинандагони гиромӣ, айни замон ҳамсӯҳбати мо ҳастанд мудири шуъбаи энергетика ва саноати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон Ҷамшед Маҳмуродзода. айни замон дар вилояти Хатлон чанд корхонаҳои саноатӣ фаъолият менамоянд ва дар онҳо чӣ номгӯ маҳсулот истеҳсол карда мешавад? ташаккури зиёд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Хатлон баҳри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбари давлат ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегии соҳа корҳои муайянеро амалӣ карда истодааст. умуман агар тибқи таҳлилҳо назар афканем, соҳаи саноат солҳои охир нисбат ба солҳои пешин рушд ёфта истодааст. агар қиёс кунем, солҳои 2000 шумораи корхонаҳо ба 128 адад расида буд ва айни замон бошад шумораи корхонаҳои саноатӣ ба 828 адад расонида шудааст. ва омили рушди соҳа ин таҳти назорати доимии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Хатлон қарор доштани соҳа мебошад ва натиҷаи ҳамин аст ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ҷанбасти соли 2024 дар вилоят ба 12.5 миллиард сомонӣ расонида шуд ки нисбат ба ҷанбасти соли 2023 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 9.1 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар доираи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар баробари дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон аз ҷониби соҳибкорони вилояти Хатлон чӣ қадар иншоотҳо сохта мавриди истифода қарор дода шуданд? вобаста ба дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар яке аз паёмашон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баён карданд ки солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шавад ва дар ин замина бунёди коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар роҳандозӣ карда шаванд ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Хатлон ин супориши пешвои миллатро ҳамчун дастурамали корбарии ҳамарӯза таҳти назорати доимӣ қарор дода, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Хатлон якҷо бо ташкилоту муассисаҳои дахлдори вилоятӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати маҳаллӣ шаҳру ноҳияҳо ба нақшагирии зиёда аз 500 адад коргоҳу корхонаҳои нави саноатиро бо таъсиси зиёда аз 13000 нафар ҷойи корӣ таҳризӣ намуданд ва дар ҷанбасти соли 2024 дар вилоят аз ҷониби соҳибкорони шаҳру ноҳияҳои вилоят 89 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ
ба истифода дода шудаанд, ки дар онҳо 776 нафар шаҳрвандони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. аз маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти саноатие ки соли 2024 истеҳсол гардиданд дар баробари таъмини бозорҳои дохилии шаҳру ноёҳии вилоят ва ҳудуди ҷумҳурӣ ҳамзамон чӣ қадар ба хориҷи кишвар содирот карда шуд? умуман соли 2024 афзоиши маҳсулоти содиротии соҳа низ ба назар мерасад, чунки истеҳсоли маҳсулотҳои содиротии корхонаҳои саноатии вилоят ба хориҷи кишвар ба маблағи 159,5 миллион доллари амрикоӣ маҳсулоти содиротӣ содирот карда шудааст. дар доираи тадвини ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва эълони солҳои рушди саноат чӣ қадар иншоотҳои нави истеҳсолӣ ба нақша гирифта шудаанд? вобаста ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ дар соли 2025 аз ҷониби соҳибкорони маҳаллии шаҳр нояҳои вилоят зиёда аз 100 коргоҳу корхонаҳои нави саноатиро то охири ҷанбасти соли 2025 ба нақша гирифта шудаем. Бо боварии комил гуфта метавонам, ки баъди сохта ба истифода додани корхонаҳои нави саноатӣ дар соли 2025 дар онҳо шаҳрвандони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд. ҳамзамон соли 2024 барои мардуми шарифи вилоят ҳамчун соли бобарур бобаракат ба шумор меравад, чунки дар давоми соли 2024 сафарҳои кории ҷаноби олӣ пайваста ба вилояти хатлон буданд, ки дар ҳар як шаҳру ноҳияи вилоят ки муҳтарам роҳбари давлат ташриф меоварданд, дар он ҷо иншоотҳои муҳими чӣ иҷтимоӣ, чӣ иқтисодӣ ё ин ки хизматрасонии маишӣ ба истифода дода мешуданд. дар вилояти хатлон барои рушди соҳаи саноат имкониятҳо хеле зиёданд. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 828 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ фаъолият доранд, ки дар онҳо 185 новгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешавад. бинандагони гиромӣ ҳамсуҳбати мо буданд мудири шуъбаи энергетика ва саноати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ҷамшед маҳмуродзода.